аз 1670 техникаи кишоварзӣ ки ҳоло дар шаҳри Турсунзода мавҷуд аст, 1150 тои он барои кор дар заминҳои киштшаванда омода ҳастанд. бо мақсади дар сатҳи зарурӣ ва омодагии ҳамаҷониба ба роҳ мондани кишти зироатҳои кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоавӣ ва инфиродии шаҳри Турсунзода техникаву мошинолотҳои мавҷудбударо аз таъмиру санҷишҳои техникӣ бароварда ба хати тайёр гузоштанд. кишоварзони шаҳр омодагӣ дида истоданд, ки дар соли 2025 аз рӯзҳои офтобӣ истифода бурда, заҳмати хуб намуда ҳосили нағз ба даст биёранд, то бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли ватанӣ таъмин намоянд. зимни баргузории намоиши техникаҳо қайд гардид, ки ҳамаи кишоварзон имсол бояд заминҳои корами дар ихтиёр доштаашонро самаранок истифода бурда заҳмати дучанд намоянд, то ҳосили дилхоҳ ба даст оварда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссагузор бошанд. бо мақсади иҷрои протоколи Маҷлиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармоиши Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи шаҳри Турсунзода, кишоварзону механизаторони шаҳри Турсунзода бо мавсими нави кишти кори баҳорӣ техника ва мошинолотҳои кишоварзиро аз санҷиш гузаронидаанд. кишоварзону деҳқонони шаҳри Турсунзода дастрасии техникаи кишоварзиро аз ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Мадади Турсунзода ва маркази хизматрасонии техникии Тоҷик Агролизинг бо нархҳои арзон харидорӣ менамоянд. ҳамасола кишоварзони шаҳри Турсунзода бо истифода аз технологияи замони муосир ва тавсияҳои олимони соҳа парвариши зироатҳои гуногунро ба роҳ монда, аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. тибқи иттилоъ, соли 2024 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр ба маблағи 2 миллиарду 463 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардидааст, ки нисбат ба соли 2023 наздики 431 миллион сомонӣ бештар мебошад. хоҷагидорон соли 2024 дар майдони 22348 гектар кишти зироатҳо аз ҷумла ғалладонагиҳо, сабзавот, картошка, полезӣ, пахта, зағир ва хӯроки чорво гузарониданд, ки ҳамаи натиҷаҳои ба дастомадаи марди деҳқон аз коркарди дурусти замин, шудгори босифат ва дар вақтҳои мувофиқ додани ғизо сарчашма мегирад. дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ аз шаҳри Турсунзода ба хориҷи мамлакат низ ҳамасола ҳазорҳо тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда мешаванд. имрӯз ки техникаҳои кишоварзӣ омодаи коранд, бо фаро расидани фасли киштукор ва истифода аз боду ҳавои мусоид, хоҷагидорон кишти зироатҳоро идома медиҳанд.